салом дӯстони азиз, хуш омадед боз ба канали мо. Шумо медонед дар бораи тарифи Йота, не? Пас ин видеоро то охира гӯш кинед. Дӯстони азиз, Йота як чанд намуд тариф дорад. Асосан тарифе ки бисёртар ба мо ва шумо лозим меояд, ин безлимитни, безограничения интернеташ ва плюс 300 ёки 350 то 500 минут аст. Дӯстони азиз, имрӯз ҳозир ман як камтарак маълумот медиҳам дар бораи Йота планшет. Яъне барои планшет дора чунин тарифҳо. Тарифи якумаш дорад 1 гигабайт, ки нархаш дар инҷо наистагиа 120 рубл. Дорад 7 гигабайт, ки 150 рубл. Дорад 15 гигабайт, 200 рубл. Дорад 30 гигабайт. Ман чихе ки шумо мебинед 250 рубл. Дорад 50 гигабайт. Нархша бинед 300 рубл. Дорад интернети беохир. Чӣ қадаре ки шумо дар кор боша, ҳамон қадар интернет дорад, без лимит. Вобаста бо плюси ин, ҳама инҳо бо шумо метавонед дар 150 рубл, дар 150 рубл метавонед шумо 500 минути дига добавит кунед. Агар шумо интернет без лимитро истифода барем барои планшет 350 рубл бошад, 150 рубли дига пуш мешавад, яъне 400-500 рубли ровна мешавад. Зато шумо 500 минут доред. 500 минут доред. Тамоми ҳамин сайдое ки дар ҳамин ҷо мебинед, без лимит, без ограничения барои шумо. Ин буд каме якак дар бораи тарифи Йота барои планшет. Агар шумо дар маълумоти пурра дар кор бошад, видеои ояндаи моро тамошо кунед. Мо дар бораи Йота дигар тарифҳош ба шумо нақл мекунем. Дӯстони азиз, каме ҳам бошад. наворҳои мо фикр мекунем ки барои шумо муҳим ва зарур аст. То бози дӯстони азиз.